навиди бомдодии аз радио озодӣ ки имрӯз 1 октябр тақдими шумо бинандагони азиз мешавад. Умедворам рӯзатон бобарор бошад. Соат ба вақти прогара 7 субҳ аст ва ман омода ҳастам ки чун ҳамеша хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро барои шумо бирасонам. Умедворам то охири суҳбат бо мо хоҳед буд. ҳукумати шаҳрдории хабари гирифтории Рустами Эмомалӣ ба саратони рӯдаро рад кард. Рӯзи 28 сентябр дар твиттер аз номи Дани Энгел, мудири як бемористони Исроил, иддаое нашр шуд ки гӯё Рустами Эмомалӣ, раиси маҷлиси олӣ ва шаҳрдори Душанбе, соли 2019 дар ин бемористон ҷарроҳӣ шудааст. Шаҳрдорӣ дар изҳороташ ин маълумотро бар дурӯғ ва иғвогарии барқастонаи бадхоҳони миллат дар атрофи интихобот номид. Шаҳрдорӣ мегӯяд Рустами Эмомалӣ комилан солим ва нерӯманд буда вазифаи худро иҷро мекунад. Рустами Эмомалӣ писари бузурги президенти Тоҷикистон ва шахси дуввум дар кишвар ба ҳисоб меравад. диру ҷадвали ҳамоҳангшудаи Тоҷикистону Русия вобаста ба парвозҳои чартерӣ байни ду кишвар ба поён расид. ҳафтаи гузашта як манбаъ аз вазорати кори хориҷии Тоҷикистон ба Азия плюс гуфта буд ки мақомоти тоҷик дархости навро барои роҳандозии парвозҳои иловагӣ ба ҷониби Русия пешниҳод хоҳад кард. То ин лаҳзаҳо ҳеҷ яке аз ҷонибҳо тасмимашонро дар бораи идомаи парвозҳои ғайринақшавӣ ва ё барқарор кардани парвозҳои доимӣ эълон накарданд. мо ин мавзӯъро пайгирӣ дорем ва дар давоми рӯз бароятон кӯшиш мекунем ки маълумоти бештар бидем. дар ҳамин ҳол вазорати кори хориҷии Узбекистон бо нашри як изҳорот хабарҳоро дар бораи он ки гӯё марзи Русия ва Қазоқистон аз 1 октябр боз шуда, муҳоҷирони дармондаи узбек метавонанд тавассути Қазоқистон ба ватан баргарданд беасос номид. дар иттилоияи 30 фаврии вазорат аз ҷумла омадааст: хоҳиш мекунем ба чунин ҳангомаҳо дода нашавед. убури марзи Русия ва Қазоқистон бо мошин барои шаҳрвандони хориҷӣ то қарори махсуси ҷонибҳо дар ин замина номумкин мемонад. Ситод афзуда аст дар ҳоли ҳозир узбекистониҳои дармондае ки мехоҳанд ба ватан баргарданд тавассути парвозҳои чартерӣ, қатор ва мусофирбарҳои махсус интиқол дода мешаванд. билети онҳо онлайнӣ фурӯхта мешавад. ҳамчунин аз шаҳрвандони Узбекистон хоҳиш шудааст ки дар давраи пандемияи коронавирус аз ҳама гуна таҷаммӯъ, худдорӣ ва карантинро риоя карда ҷони худро дар хатар нагузоранд. бархурди мусаллаҳонаи 4рӯза миёни нирӯҳои Озарбойҷону Арманистон дар хатти тамоси минтақаи Қарабоғи кӯҳӣ хавфи ба ин низоъ ворид шудани қудратҳои минтақаро ба бор овардааст. ҷомеаи ҷаҳонӣ аз ҷонибҳои даргир тақозо кардааст ки бархурдҳоро мутаваққиф намуда сари мизи музокирот нишинанд. рӯзи 30 сентябр нирӯҳои Озарбойҷону Арманистон дар гирду атрофи минтақаи мавриди баҳси Қарабоғи кӯҳӣ аз силоҳи сабук, мушак, тӯбхона, ҳавопаймоҳои бидуни сарнишин, чархбол ва танкҳо ҳамдигарро тирборон карданд. нигаронӣ зиёд аст ки низоъ васеътар шуда, қудратҳои минтақа ба монанди Русия ва Туркия ба он шомил хоҳанд шуд. дар давоми 4 рӯзи бархурдҳо даҳҳо нафар ва мин ҷумла афроди мулкӣ ба ҳалокат расида, мардуми зиёде захм бардоштаанд. эҳтимол ин бузургтарин муноқиша аз замони оташбаси соли 1994 бошад. ҳам Озарбойҷон ва ҳам Арманистон тасдиқ карданд ки 30 сентябр дар хатти тамоси Қарабоғи кӯҳӣ бархурдҳо ҷой доштанд. Қарабоғи кӯҳӣ қаламрави Озарбойҷон аст, вале зери назорати ҷудоихоҳони арманӣ қарор дорад. ҷудоихоҳон мегӯянд дар задухурдҳои 4 рӯзи гузашта камаш 84 низомӣ кушта шуданд. Озарбойҷон гузориш додааст ки дар бархурдҳо 12 фарди мулкӣ ба қатл расиданд. Боку дар бораи талафот миёни низомиёнаш хабар надодааст. додгоҳи аврупоии ҳуқуқи башар аз Арманистону Озарбойҷон даъват кардааст ки аз ҳар гуна амалиёти низомӣ ки ҳаёти мардуми осоиштаро таҳти хатар қарор медиҳад, худдорӣ кунанд ва ба шиканҷаву азияти асирони ҳарбӣ роҳ надиҳанд. бинандагони азиз, шумо навиди бомдодиро аз радио Озодӣ тамошо доред. вазорати иттилооти Беларус хабар дод ки нашрияи онлайнии Тутбай аз 1 октябри имсол ба муҳлати 3 моҳ аз унвони воситаи ахбори он маҳрум карда шуд. фармонро вазири иттилооти Беларус Игор Луцкой имзо кардааст. дар Тутбай гуфтанд ки ба монанди пешин ҳамчун расонаи онлайнӣ фаъолият хоҳанд кард. масъулони Тутбай мегӯянд сабти номи сомонаи интернетӣ дар Беларус ҳамчун нашрияи онлайнӣ хусусияти ихтиёрӣ дошта ба расона
ҳукумат чанд имтиёз медиҳад. аз ҷумла кормандони он қонунӣ ҳақ доранд дар минтақаи задухӯрдҳои мусаллаҳона, вазъияти фавқулодда, чорабиниҳои оммавӣ ва маконҳои дигари таҷаммӯи одамон ҳозир шуда аз он ҷо хабар бидиҳанд. сомонаи хабарии мустақили Тутбай маъракаҳои ахири пеш аз интихоботи Беларус ва ҳамоишҳои эътирозӣ бо талаби бознигарии натиҷаи интихоботро фаъолона бостоб мекард. он ҳамарӯза дар бораи баромадҳои мухолифони президенти Беларус Александр Лукашенко ва боздоштҳои бераҳмонаи эътирозгарон хабар нашр мекунад. 6 маҳбусеро ки аз зиндони Доғистон ҳафтаи пеш фирор карда буданд, дирӯз дастгир карданд. 2 нафари онҳо зодаи Тоҷикистон мебошанд. зиндониёни фирориро дар ҳудуди ноҳияи Лагани Қалмиқистон 300 километр дуртар аз маҳалли маҳбас боздошт намуданд. онҳоро ки бо либоси хокистаранги сабз дар тан аз назди роҳи оҳан мегузаштанд, сокинони маҳаллӣ дида ба полис хабар доданд. қаблан ҳукумати Доғистон барои кӯмак дар боздошти ин маҳбусон 1 миллион рубл ҷоиза ваъда карда буд. шомил матфи 29 сола аз ноҳияи Ёвон ва Муҳаммад Расул Машрабов аз душанбе дар ҷумҳурии Қарачаю Черкес бо ҷурми қочоқи маводи мухаддир маҳкум шуда 1 сол пеш барои адои ҷазо ба маҳбаси Шамхал оварда шуданд. Бойматов ба 12 соли зиндон ва Машрабов ба 8 соли зиндон маҳкум шуда буданд. ин 2 нафар ҳамроҳ бо 4 шаҳрванди Доғистон шаби 23 сентябр тариқи нақб аз маҳбас гурехтанд. барои аввалин бор дар чандин соли ахир доктор Абдулло, раиси ҳайати музокиракунандаи сулҳи Афғонистон дар Қатар бо сафари корӣ ба Покистон рафтааст. пешбинӣ мешавад ки дар натиҷаи ин сафар равобити миёни ду кишвар беҳбуд меёбанд. дар ин бора гузориши ҳамкорони моро тамошо кунед. раиси шӯрои олии мусолиҳаи миллии Афғонистон Абдулло бар ин назар аст ки Афғонистону Покистон дар оғози як марҳилаи нави бунёди равобит ҳастанд ки бо эҳтироми дутарафа, ҳамкории самимӣ ва рушду нумӯи муштарак фарқ мекунад. доктор Абдуллоҳ ки бо мақсади эҷоди эътимод миёни ду кишвар ба Покистон сафар кардааст, мегӯяд ду кишвари ҳамсоя бояд шубҳа, ҳарфи дурушт ва ҳар гуна назарияҳои дасисаро ки дар гузашта равобити ду кишварро сард мекарданд, канор гузоранд. рӯзи 30 сентябр дар Исломобод Абдулло бо сарвазири Покистон Имрон Хон ва фармондеҳони нирӯманди артиши Покистон дидору гуфтугӯ дошт. сарвазири Покистон гуфт, тарафҳои афғон бояд барои коҳиши хушунат ва оташбас талош варзанд. муддатҳост ки Афғонистон бо Покистон равобити сард дорад. Кобул ва Вашингтон Исломободро ба пуштибонӣ аз Толибон муттаҳам мекунанд. Исломобод ин иддаоро рад мекунад ва мегӯяд нуфуз доштани Покистон болои Толибон воқеият надорад. вале Исломобод исрор меварзад ки ҳар кори имконпазирро барои бунёди сулҳ дар Афғонистон дареғ нахоҳад дошт. бармегардем ба хабарҳои Тоҷикистон. мақомоти Тоҷикистон гуфтанд ки мунтазири натиҷаҳои ниҳоии озмоиши ваксинаи русӣ ба зидди COVID-19 ҳастанд ва сипас бар сари хариди он суҳбат хоҳанд кард. Самариддин Ализода, муовини вазири тандурустии Тоҷикистон, рӯзи 30 сентябр дар як нишаст дар Душанбе гуфт, феълан бо Русия дар бораи харидани ваксинаи зидди коронавирус гуфтугӯ надоранд. Вай афзуд, танҳо баъд аз он ки ваксинаи зидди коронавирус дар Русия ҳама зинаҳои санҷиширо гузарад, дар бораи харидани он меандешад. чунин изҳори назари муовини вазорати тандурустии Тоҷикистон дар ҳоле аст ки қаблан манбаъҳо дар ҳамин вазорат гуфта буданд, ҳукумати Тоҷикистон бо мақомоти Русия шароити харидани ваксинаи зидди бемории COVID-19ро баррасӣ мекунад. Русия рӯзи 11 август эълон кард ки ваксинаи зидди COVID-19ро расман сабт кардааст, вале яки да пажӯҳишгарон ба коромад будани он шубҳа доранд. кормандони милиса як занро бо иттиҳоми ғоратгарӣ дастгир карданд. Ба қавли вазорати корҳои дохилии Тоҷикистон, як сокини шаҳри Ваҳдат ба онҳо муроҷиат кардааст ки 24 август шахси номаълум бо роҳи зурӣ аз гӯшҳои духтарчаи 7 солааш як ҷуфт гӯшвори тиллоиро гирифта аз ҷои ҳодиса ғайб задааст. Ба гумони содир кардани ин ҷиноят ҷавонзани 20 солаи шаҳри Ваҳдатро боздошт намуданд. Инчунин кормандони милиса муайян карданд ки дастгиршуда 28 сентябр низ аз гӯшҳои духтарчаи 8 солаи сокини ҳамин шаҳр як ҷуфт гӯшвори тиллоиро тасарруф намудааст. зарари расонида шуда дар маҷмӯъ беш аз 2000 сомониро ташкил медиҳад. ва қурби азори хориҷӣ барои имрӯз 1 октябр аз ҷониби Бонки Миллии Тоҷикистон чунин таъин шудааст: $1 10 сомониву 32 дирам аст, 1 евро бар ивази каме беш аз 12 сомонӣ хариду фурӯхта мешавад. ва 1000 рубли русӣ бошад 131 сомониву 10 дирам арзиш дорад ки нисбати рӯзи гузашта баландтар аст.
بینندگان عزیز برای این ساعت صحبت رو به پایان میرسونم. خبرهای نوروز ساعت پس تقدیمتان خواهم کرد. با رادیو آزادی بمانید و روزی خوب داشته باشید.